Конференция ҷумҳуриявии оиди барномаҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар пешгирии экстремизм ва терроризм ва татбиқи қатномаҳои Созмони Милали Муттаҳид бо сухани ифтитоҳии прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида иброз намуд, ки конференсияи мазкур минбари муҳим барои табодули таҷриба, таҳияи барномаи нав ва таҳкими ҳамкорӣ бо сохторҳои давлатӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва созмонҳои байналмилалӣ мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ таҳти роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри пешгирии ин зуҳуроти номатлуб дар тамоми сатҳҳо чораҳои муассир меандешад. Баргузор намудани чунин ҳамоишҳо пеш аз ҳама ҷиҳати ҳифзи амният, субот, ҳифз кардани тинҷӣ, сулҳ ва ваҳдати Тоҷикистон аҳамияти хеле бориз дорад ва гузашта аз он нерӯҳои мафкуравӣ ниёзҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқро дар кори муқовимати шоистаю арзанда бо чунин зуҳуроти номатлуб муттаҳид хоҳад кард. Дар кори конфронс роҳбарият ва кормандони вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо, муассисаҳои таълимӣ, созмонҳои байналмилалӣ, ташкилотҳои ҷамъиятӣ, олимону коршиносон, ходимони дин ва намояндагони васоити ахбори оммаи кишвар ба таври ҳузурӣ ба шумораи зиёди шарикони рушд тариқи маҷозӣ иштирок ва баромадҳо намуданд. Дар идома паёми видеои роҳбари дафтари зидди террористии Созмони Милали Муттаҳид манзури иштирокчиёни конфронс гардонида шуд. Чорабинии мазкур бо мақсади баланд бардоштани огоҳмандӣ дар бораи хатару таҳдидҳои навин вобаста ба экстремизму терроризм баргузор гардид.